Раҳим Продакшн. Ҳа, хола алакшкиш, киҷо мераи та? Салом алейкум, ака, тӯди хуш. Сози нағзи, саломатиё хуба? Шукр Худо. Киҷои та? Э, муборак шумо мошина. Раҳмат. Зулфия ку, Зулфия? Э, ту нафаҳмидӣ, мунасабан чара Зулфира, Зулфия зои о бачака. Аки мардуми ҳамин гузари чи болшевик гуфтан, аки вай ҳайвони диҷон, аки бисёр азош нате, перегруз мумкин нестай. Ҳамин як ташкача гирифта, таксавар карда гашта мерам. Ҳамин болшевик так мебарам, сисми биён, хе таксавар кардесам. Дига ҳама нағза, хайна шикли мошинча. Куҷо рафтеси та? Ҳамин я ҳанӯз барои намебарӣ? Куҷо? Поён. Э, не, бо бепул беги, бирагум чате. Э, ҳамин мошини нав ме таксавар нами хиди, мегам хиди қати барака намебини, роста. Э, хола, куҷо мерай? Чӣ мушкилкишо? Э, ҳамин хола накам, куҷо як хидрои мушкилкишо ҳамҷа дайта. Э, қанд абза шукрона дари мардум. Э, лаба, лаба ҷун. Таксия нагу. Ҳо, ман такси нами чи болшевик маём. Шумое? Нашинохтӣ? Не. Пешинам ҷа қати Зулфияҷон таксават мекардам, вале зоида. Вале ман хитам гуфта будам, Зулфият ҳам гуфта будам. Э, чӣ нагура, оли байсада хоб. Ака, мара наму матрос баре. Матрос? Айда мали да сака, любой ҷо бугу, мебарим ҷо. Ҳамуҷа баре, нака. Айда ту бумру чуне бузи, биё, биё ҷа биши ҳеч тай. Не, ака, ман хафода мешинам. Э, да пеш намешинӣ? Не, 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 ман хафода мешинам. Оли ку оста пота тоза ки бабдиро. Ана айда дихта сака, молодец, ам ташкиҳо, айда дихта садқаи. Оли тозаш накунӣ, ба ин мардим болшевик як чиз додагира, 10 бор тана мекунам, меган як мошин гирифтем, чирки мошина би мойкаш каран дар ко заҳ бирда. Олира куҷо гуфтӣ? Матросу ҳози. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, худо сафар бехатар. Аллоҳу акбар. Чӣ мегӯӣ, кака мегӯ? Мегӯм ки чанд сум шида? Чанд сум шид? Ҳад даст бизнам, 30 сум мешава. Чӣ? Нахо 30 сум шава. Бензин қимат шуда. Ай вақт Зулфияҷон буд, вай об мехӯрд, хай 1 сум, 2 сум, 3 сум мегирифтем. Ҳайвони ин ҷонвар бензин мехӯра, ай. Ман сум надорам. Сум надорӣ? Рости гап, ба мин раҳда мондагӣ будам. Ту девнаӣ? Биё, ака, бовар накунӣ, хонамона нишон метам, ба ягон рӯзига меем, метим тона сум. Ҳа, не, не, ита ранги ту ма шайтона бисёр дагиём, ба метем, ба як дафтари қарз, як общ тетрадь пур шида қарз намешава. Итари буте 30 сума. Акаҷон, надорам охи. Намети 30 сум? Надорам охи. Надорӣ? Тамом, ба айхидит гилато. Э, ҷонвар, инҷа бифуро, инҷа бифуро, инҷа ҳада пеш фуро, фуро, инҷа бифуро. Акаҷон, пеш бидро, ман ранги ту бория бисёр дидам. Э, ичта қарзай, пеш бидро. Э, ака да хонатон, ака да, ака да хонатон. Акаҷон. Э, пеш бидро, пеш бидро, исе инсоф куне, инсоф куне. Чита рӯзи сиёҳай, ай рӯзе мошин харидам, ҳамаи шумо қарздоре. Акаҷон, накунем, ба худо, ака, накунем. Э, пула намети, бо ҷо мегирезӣ, пула намета, бо гирехтан шаби. Иҷа биё, иҷа биё. Акаҷон, накунем, на дута кӯдак дорум, шавҳар дорум, зиндагӣ обод дорум, зиндагӣ ма вайрон накунем, ака, илтимос. Э, ай сарат бимона, э. Ёи, тоба кардам, дили нияти хичон вайроне, бо нияти безе. Э, чӣ ният кардӣ ту? Ту чӣ мақсад кардӣ гуфтаси? Ман айди дори хитан безорим, ту садқаю хал кора шави, ай. Э, ту зиндагӣ дорӣ, мо зиндагӣ надорем. Ман Рамзан кӯдак дорум дар хона, як Зулфияи зоидагӣ дорум. Ма дозчени 30 сум тез кириш қадарам ку. Ҷонаме, ҷонаме, ана вақти хоб шид. Ҳоп, роҳат. Чума? Охи зана ҷога. Усу да хора, усу да хора. Пеш ма да хора, усу. Карантина. 2 метр, 2 метр. 2 метр, 2 метр. Коронавирус безор шудем, баҳонаша зана ёфта. Хай, ҳоли бе. Зана? Чӣ тамошо кардасти? Усу, усу, усу. Чока? Усу, усу, усу. Оля, Оля, Оля. 2 метр усу. 2 метр усу. Э зана, а биё ман тамошо кунам. Анамҷа биши. Чо ки биё тамошо кунам? Карантина. Усу. Оля. Анамҷа биши. Бумб. Ана. Ҳар кофтакша ина. Хиёнат карша. Анамҷа биши. Рафти, ҳа? Э зана. О биё я ҳама ғалтида гирча ол додем ғалтида. Биё ҳамёра кедмачара биё ман гирча хоб пур кунам, ёрдам кун. 2 метр усуги ҷахд 2 метр ай. Да карантин гуфтан ки 2 метр хел дур дур бугардан ина. Мумкин неста? Мумкин нест. Ира худ 2 метр худ кардан гиҷара кош. Хай ба намекини ёрдам. Не худ кардан ги. Э пад беваи беваи зани манам дигар кор бора худо зад баҳонаи коронавирус омада гуфта дигар тамоман ёрдам намекунӣ. Э да иҷа миём коронавирусе метра мегира ҳамин та мекуна. Авқот хӯрида миём ин ҳамин та мекуна. Э либос ма пӯшу ва танаи туда мумкин а берун вирус овардагӣ мумкин неста. Э ира ку не, ира ку не. Ман ҳечи нафаҳмидум. Хеле не, хеле бояд хеле нашава. А занак мевагӣ хӯрдеси. Мева мехӯри. Усу, усу. Эй, усу, усу, усу биши, усу биши. Карантин, карантин. Карантин. Усу биши. Ози намедонем ҳама ҷо касалай, усу биши, карантин ай ҳоля. Усу биши. 2 метр гуфти, ҳа? 2 метри ҷо шиду? Анам. Ма чӣ хеле бихӯрам ба? Намехӯри. Одам ҳар кас худаш мегира. Мегира мехӯра. Чима? Даст за даст нараса бояд. Карантин ай. Ҳоли вирусу, ҳоли карантину. То ҳами карантина баҳона карда, вируса баҳона карда, вообще ман айхел дур кеси, ҳоли бе. Ҳоли бе, э ҳами заҳри тана чава. Кушид, а? Омадам. Мардакҷон? Ҳа. Оликото нагирифте? Олик ма гирифтам. Ай, дар мардак. 2 метр. 2 метр дур бе, 2 метр. Мардак? Карантин, коронавирус. Чӣ? Вирус.